Ассалому алейкум, маим шо чанд моҳ пеш қати якчанд нафар бояд як проект месохтем. Проект дар бораи ҳамхали мотиватсия ҳамхали чизо мешид. Баъд уё хеле одамои тренинг гузаронака ҳамхали чизо буданд. Ба вақти аввал сар карда будем гуфтанд ки мисол проекти мо барои ҳамие ки бачаҳои ёша цел битем, мисол чикнем ки мисол бачаҳои ёш хеле боварӣ дошта бошанд дар ояндаи чон типа туда суда хеле хеле бинем планшон буд, лекин дар ҳақиқат инам хеле буд корошон баъд ҳам пул надоштанд. Агар дар ҳамин видео лайк монию комментарий монӣ мо туда як китоби дига 100 чанд савет ё чанд савет барои як кор ҳастае ки барои ҳамута зур карданае. Барои ҳами агар маъқулат боша ҳамин чиз ту просто ки мо да алоқа бик аввал лайк ҳамон дар комментарий дар бораи ҳамин тема ягон чи бинавис ё ки хай ягон таъриф ки дуруғада ҳамин қачиза бикӯ мо туда китоба роӣ мекунем. Икон ранги кони пештара китоб дар дуруни бод пайдо намеша. Барои мора фреб накӯ. Кори мо дар он проект инстаграм шона пеш бурдан буд. Баъд ҳамун шефмон типа чандта чизора дод, социали сетои дигарора роӣ кард ки ранги ина миё бишава. Баъд ман истодам нигоҳ кардам, охи ақл ту барои Тоҷикистон кадаисти чӣ хеле мотиватсияра ту гирифтани публикатсия кардани ман намефаҳмам чиза. И якум вақте ту мотиватсия айна у кино пино мекани мемонӣ и дар ҳақиқат ман худам против ҳамхали чизоем, ман дар ҳамин чиз маъқул нест. И якум диюм навистае ки цели мо 8 миллион подписчикай. 8 миллион подписчик. Охе баъди ман якчанд пушти дига ман бикунам мумкин 8 миллион подписчик нашава. Дар ин хелие ки мотиватсия ва ҳамхали чизо мегӯӣ. Барои чӣ бод уҷа мотиватор тв чим чи кадомора роӣ кайса. Уё уқадариш дам барои чӣ? Барои ки контент чун ҳам овозои зур дора, ҳам ё реклама мекунанд, ҳам чанд чизо онҷа чанд гуфтига поп гейм предприниматели ҳамхали чизо ҳам дар уҷа қачон кор мекунанд. Лекин дар ини мо ҳамин чиз туғрӣ намегира. Бо тимболи ӯ аудиторияш Тоҷикистон буд. Дар Тоҷикистон 8 миллион худаш Тоҷикистон 8 миллион нафарай. И ақлаш кор намекардам одама. Бо иша майли оли. Бо ятаи дигааш логотип сохтиян. Логотипшона мебини диққанатай ранги но асрои сангшапак дайку но солои 2009 2001 чандай ранги унумтарио логотипа сохтиян роӣ кардан. Гуфтам и чия гирифтам хато накунам 48 та логотип 48 намуд роишон кардам. Гуфтам ин байни 48 та вибр кунен. Чанд қа нигоҳ кард бега ягон тай дига роӣ кард. Охи беақл ами ақл да балағат занам ма. Ами одамое ки мисол дар ҳақиқат намефаҳмидиянд ку хуб нестае ки қати аваё кор кунӣ. Барои чӣ? Барои ки тирам ақла чайни ҳамуё мешава. охи одам мега ки 8 миллион 48 намуд логотип роиш кардам, мега ки бо ягон тай дига. охи тоба ҳамун проект сар нашида мо ҷошда биромадем ҳамин проект. оз намедонам ба фикрам худшон сар кардан ё накардан. бо ишмайли бо як тай дигаш омад ҳамун круги ҳамиё мега ки чи шумо дар фейсбук ҳама дар твиттеру дар чум чи кадом социални сето хитона пеш баред. Чи твиттер ту кадом бачаи ёша дидаи ай тоҷико ки твиттер бидроя кадомша не ҷаи чӣ нест охи не ҷаи хеле кор накардаестай кадом твиттер тума да ёд додести ё ки фейсбук бачаҳои ёш фейсбук да нестанд. Даже если бошанд уҷа хеле кайф намета даромадан. Яъне ман худам имина фейсбук барои ҳамин инстаграм медаром. Барои ки ҳамун фейсбук дар инстаграм я ҷоя уҷа бизнес центрам тайр чизо дорад. Тамом ҳамин қад чиз фейсбук ҳичи нест. мада нолаи фейсбук. Бе урам 400 чанд тая страница дорем, наравица дора. ӯам ҳамин қапида ҳам гапша ака типа гапи мара биридеса. Ман мегум ҳе одам мегум ҳамун чиз бачаҳои ёши мо да даркор нестае ҳамун фейсбук. не даркора не утари фейсбуки хича дидим ягон 42 та наравица дора чандта дора. Агар не ман ҳамон вақт уже 300 чандта дошт 400 чандта дора наравица. Просто и гап дар ҳамие ки одамое ки намефаҳманд баъд типа гуфта ки чизи мо паст нашава хича паст назананд. Короче пастиш натова. ба чун чи ай дилаш ҳар гапо мега. Барои ҳамин ҳамуҷа иборатан мо уже фаҳмидем ки қати ҳар хел одаморо аввал қачон гап забин агар фаҳмид
агар фаҳмид кор ки нафаҳмид ту ҳамун гуфтагиҳои худ бикӣ бугӯ ки кор айрусти не хеле ман ҳамин корро мефаҳмам ман чӣ хеле худам намаъқулай ҳамун хеле мекунам шумо фақат результатша мебинед ҳамиқа чиз ман ин гапа барои чӣ гуфтаистам барое ки ту ҳам бифаҳмию бисёр вақта дар ҳар хел проектҳои бемаънӣ сарф накунӣ просто хеле проектҳои мотиватор тариватор ё ҳичи нестанд ё маънӣ надоранд қатъи шумо шоҳ буд блог 1 ба пеш блог тиҷи панотон ба худо ба пеш тоҷикистон майли хайр